соли аст аст, бисёр соли пурфайзу пурбаракат мешавад мегӯянд гузаштагони мо ва ин чизҳоро мо ҳам дидем ки ҳар як сол ба худаш як хусусияти хос дорад, яъне ки ҳар сол ба худаш пои қадам дорад, аст ки ҳамеша борбардор асту ҳамеша дӯстдори инсонҳо асту дигару дигар. Мегӯянд ки бисёр заҳматкашию ҳамун баракату нусрат ҳамин сол мегӯянд зиёд мешавад дар ватан, умуман дар дунё аз рӯи анамин мучар. Ва мо гуфтанӣ ҳастем ки шахсан худи ман дар ҳамин сол ба тамоми мардуми заҳматкаши дунё ва тамоми мардуми Тоҷикистон сарбаландӣ орзу дорам ва пеш аз ҳама барои ман анами халқи азизам тинҷу амонӣ бошад, ватан анами хеле гулгулшукуфон бошад, ҳамеша мо дар хизмати халқу ватан бошем. Мо зиндаем бо шумо халқи азизам ва муборак бошад соли нави асп, яъне ки соли наве ки ҳамеша мо интизор будем. Ин сола ман бисёр соли дӯстдоштанӣ аст баром. Ман ба шумо ин соли нозанина табрик мегӯям.